Tojikiston. Давлатали Шамсов қаҳрамони навбатии барномаи дар меҳмони рӯзномаи Хатон аст. Виниширит представитель солнечного Таджикистана Шамзода Давлатали. Чунон хурсанд шудам. Эфаратами қагристам. Баъд омадан Фародка Таджикистан приглашается к награждению. Парчами Тоҷикистон боло бардошт суруди миллӣ вақте ки замзама кард чӣ эҳсосот фахр мекунам ки як варзишкари оддӣ, як журналисти оддӣ телевизиони Хатлон дар сайҳаи байналмилалӣ ватани азизи худро маърифӣ карда тонистам. Ифтихор мекунам ки обри Тоҷикистонро дар сайҳаи байналмилалӣ баланд бардоштам. То ки чакам бурда будам Тоҷикистон кулов навиштаҷотҳо қатӣ. бо василаи ин суруди миллии Тоҷикистон садо додаву парчами он парафшон гаштааст.